ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Дар влоги имрӯза духтаро ҳамроҳи писарам ва келинам барои қайд кардани ҷашни мавлуди як хешои Соҷида, хеши келинам рафтем ва якбора ҳуҷҷатҳои писарама ба донишгоҳ супоридем. Ба донишгоҳи юридический 3 сол мехонад, маълумоти миёна дорад ва барои маълумоти олӣ гирифтан бояд 3 соли дигар хонад. Сейчас. инҷо бошад рӯзи дигар аст. мо қати Соҷида тасмим гирифтем ки хинкали омода кунем. аварский хинкали мегӯянд. Рецепташа аз интернет гирифтем ва барои шумо ҳам навор кардем. айни ҳол духтаро 4 фарзандам дар лагер ҳастанд, истироҳат карда истодаанд ва ман ҳам аз он ҷумла дам гирифта истодаам, истироҳат карда истодаам ва аз пагоҳ насиб активна дар ютуб эфир мекунам, влог тайёр мекунам ва чун ҳар вақта активна мешавам. бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям. марҳамат ба командаи ман, гулдухтарони зебо. апаи мавлуда бо ман ҳамкорӣ мекунанд ва шуморо низ даъват мекунем. дар ширкати атомӣ имкониятҳои беҳад васеъ аст, балҳои шахсиятон намесӯзад ва дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед соҳиби маоши хуб гардед. ва ҳам дар ин ширкат маҳсулотҳои босифат истеҳсол мешавад, ки дар тамоми ҷаҳон айни ҳол рақами 1 ҳастанд, ба монанди хемохем, спирулина, женшень ва дигару дигарҳо. оиди кор, оиди маҳсулот метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед ё ки ба рақамҳои телефонии ман нависед. Вот сразу бери, пожалуйста, Настя. Не спрашивай, девчонка. Мама, тут скоро не знаю, а внутри, блядь, это вас переводит. Что занимается? Мясо. Угу. Чтобы потом бульончики сварить. Да.
acostar. A my сейчас сама дает на ухо. Просто скрути. Всем привет! У одного моего друга самый быстрый мобильный.